Алейкум, бародаро. iPhone 15 Pro Max оригинал овардагим, оригинал тоза iPhone 15 Pro Max. Не S24 Ultra, S24 Ultra оригинал тоза ина, бародаро. Неш S22 Ultra, на S22 Ultra. Неш S21 Ultra, ина модели Samsung Ultra iPhone 15 Pro Max, iPhone 14 ина овардагим, бародаро. iPhone 14 Pro Max ина S21, S22, S21 mini, S24 Ultra ина, бародаро. Любой хел телефонҳо ҳаста дар Қирған магазини акай Исмон. Аксия калон карге, бо плюс ҳамиш хуба ки телефонош ҳамаш растамош карга. Бо ҳамиш хубиш дар ҳамия ки телефонои кана дорӣ, ки на Samsung дори, Redmi дори, Honor дори, Ҷинго дори, телефонои беутона биё бите болош сухте, телефонои пачка пачка биги, бародаро. Ина биёр, марҳамат. Магазини мо то соатҳои 11 шаба кор мекунам, бародаро. Аксия калон кардем, любой хел телефон ҳаста, телефонои бақувват, бақувват дорем, бародаро. Ина алиш болошун любой кора мекунем, ҳамаш оригиналам, бародаро. Оригинал дорем, Таиланд дорем, Индия дорем, Хитой дорем, любой хел телефонам, бародаро, дорем. Лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем, бародаро. Шумо намия магазини мо бозори Фаровон, дукони 121, бародаро. Бозори Фаровон, дукони 121 ина, бародаро. Лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия любой хел телефон дорум. 15 Pro Max оригинал мегири, 14 Pro Max оригинал мегири, S24 Ultra мегири, S22 мегири, любой нам наст, бародаро. Ина марҳамат, подписаться, лайка фаромӯш накунем, бародаро. Дар Ютуб, бародаро, ба ҳарфои тоҷикӣ Телефон ТЖ. Ютуб ам канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ Телефон ТЖ дар Ютуб бизанем, бародаро. Лайкҳоро бизанед, телефонотон бишкана, магазини акай мо телефон харибем, бародаро. Ина марҳамат, ин аксия калон кардем. А 54, а 25, а 13, Redmi Note 13 Pro, айфонои пачка пачка дараш Андроид дорем, 800, бародаро. Мегири, дар центри Душанбе катагӣ мекунӣ, мегардӣ. Нахе сурат севгазагиш метавон, хеме қапша, хеме қапша, сурат севгазагӣ то акам бидуна ки ту популярный айфон дошта бошӣ, популярный. Ина, бародаро, марҳамат, лайкҳоро бизанед, катая ки намегардем. Магазини акай спонда ина телефонои зур зур овардагиам. Ина, бародаро, аксия калон кардагим, бием, гирем, рем.